билолиддин алимардонов сокини ҷамоати деҳоти ба номи мирзоризои шаҳри ҳисор сардори корпоратсияи баракат мебошад. дар майдони тогзорӣ дар ихтиёрдоштааш бо саҳмдорон ва иҷоракорон меҳнати софдилона мекунад. ҳосили боғи ангур ки имсол ба заҳматкашони ин хоҷагӣ муждаи даромади хубро медиҳад, роҳбари хоҷагӣ аз самари меҳнати шабонарӯзии аъзоёни хоҷагиаш медонад. ҳосил аз 1 гектар мо то 18-14 тонн вобаста аз боду ҳаво ҳаст ки ҳосили хуб гирӣ, боду ҳаво хуб бошад, ҳосилро хуб мегирӣ. барои ҳосили хуб гирифтан аз моҳи март коркарди ҳамин агротехникишу химикаташу сари вақт ки иҷро кардӣ, ин ҳосили хубро мегирӣ. агар ки накардӣ, ҳосили хуб намегирӣ. содирот аз солҳои пештара хеле хуб аст. ҳозир мо қатъи покистон, афғонистон ҳамкорӣ карсоем, федератсияи россия кадам ҳамкорӣ карсодем. ҳозираш мо аз 150 тонн намуди ангури тӯйфиро содирот кардем. дар майдонҳои тогзори ин хоҷагӣ айни ҳол намунаи зиёди ангурҳои хуштаъми ватанӣ аз ҷумлаи ҳусайнӣ, ғалаба, кишмиш, ангушти хонум, шоҳона ва чанд намуди дигаре ки деҳқонони ин минтақа ихтироъ намуданд, парвариш меёбад. ангури хушсифати парваришнамудаи ин хоҷагӣ харидорони худро дорад ва ҳамарӯза ба бозорҳои кишвар ва хориҷи он содирот мегардад. ҳозир чихеле ки мебинед беғарз аз намуди тӯйфӣ мо намуди ҳусайнӣ дорем, ду намуд ҳусайнӣ дорем. мо ҳозир аз намуди ҳусайнӣ сафед 15 тонн содирот кардагим. 15 тонн дар бозорҳои худамон, беғарз аз бозорҳои худамон, бозорҳои хориҷи кишварам содирот кардем. оянда мо нақша дорем ки зиёда аз 36 гектар боғи нав кардагим. боғи нав 36 гектар аз тамоми намуди дар ҷамъи умумӣ 150 гектар боғи нав кардагем. нақша дорем ки дар ин хоҷагӣ сардхона зиёда аз 500 тонн сардхона кунем барои хоҷагии худамон ки маҳсулотое ки мо дорем захира кунем, дар бозорҳои худамон, дар бозорҳои хориҷи кишвар содирот кунем. дар шаҳри ҳисор соҳаи кишоварзӣ дар қатори дигар соҳаҳои афзалатнок дар пешбурди иқтисодиёт нақши арзанда мегузорад. аҳли заҳмати ин боғҳо ва мардуми атрофи он аз бунёди боғ дар ин заминҳои лалмӣ аз дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қаноатманд мебошанд.